салом дӯстон, инак хонаи навбатии мо дар ноҳияи Шоҳмансур. Агар хонаи замонавӣ кофта истода бошед, ҳамин вариант барои шумост. Дом аз дастрои шики бахзе яке аз беҳтаринҳо. Бале, дуруст фаҳмидед, домҳое ки сифатнок ва замонавӣ месозанд ҳамон. Район Шоҳмансур, кӯчаи Айнӣ. Дом 16 этажа, худи хона дар 5 этаж қарор дорад. 143 квадрат, 3 хонагаи полноценни, 2 санузел, 1 тоаш дар спальни, дигараш обши. Ҳама чиз наздик: ресторан, мактаб, литсей, садик ва масҷид. Территорияш бисёр зур. Шабона освещение замонавӣ, ҷой бисёр хушрӯ ва ором. Рости ҳамин хел хонаҳо тез фурӯхта мешаванд, чунки ҳам ҷойи хуб дорад, ҳам планировкааш удобнӣ. Ин имкониятро аз даст надиҳед, шитоб кунед. Барои маълумоти бештар ба рақамҳои зерин тамос гиред.